ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, новинкаҳои беҳад фасон омада. Идвойкора бинен чӣ қадar хушрӯ бори нав. Ози як намуди дигашам ҳастай ва расветка дора. Вошам нишон метем. Нархошон духтаро чанд анино 300 сомонан бо арзон мешаванд. И бори новинка. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, якм дарвоза, якм ряди магазинои шишагӣ меша. Магазини рақами 118. Ина марҳамат духтарако, биёен беҳад борои новинкаи фасон доставкаам доранд. Рақамҳои савдогара мемонам. Касе доставка дар кора нависен шуна. Ана тамошобинони азиз, ҳозир бошама шумода як пудрара тавсия метиҳам. ҳами қадар пудраи хушрӯ биромадай. ҳозир бисёр салоно аз ҳамин истифода бурдастиянд. кадом салоне ки медона. ина марҳамат духтарако, тавсиятон метиҳам. 200 сомон буд, ҳозир аксия рафтеста 130 сомон. шумо агар ин пудрара бигиред, дигар танални дар кортон намешава, дигар хел пудроҳо дар кор намешава. инами як амира мезанен тамом. ҳам рӯра гладки хушрӯ мекунад. чӣ проблемае ки рӯ дора ҳамаша маҳкам мекунад духтаро. ина марҳамат. баъд медонед 24 соат аз рӯи одам намерава. баъзан пудроҳора мешапи 1-2 соат пас мисол ҷо ҷамъ мешава, пӯст мепартоя. и хеле пудра нест. и пудроҳои фасонай духтаро, пушаймон намешен. ҳамин я пачкачаша мехарен 1 сол мебаратона. 130 сомон дози бигирен. боварӣ дорам ки раҳматам меген, барое ки и хеле пудроҳора ёфтанаш қииндай. нами хоҳарак да бинависе бо шумо да мефаҳмона. инчунин духтаро, касе хоҳишмандай, марҳамат нависен шона биравен, як маротиба дарутон занен, бинен, маъқултон шава, баъд бигирен. не ки боварӣ дорам ки маъқултон мешава. ира бинен чӣ қадar рӯра гладки кард. бе эффектай, бе ҳичай нигоҳ кунен. ина духтарако, боварӣ дорам ки ай пеша манамихе маъқултон мешава. вақти рафта пудрара мебинен. марҳамат дер накунен. мехоҳарда бинависен, бо шумода дига маълумотоша метия. идвойкара бинен чӣ қадar хушрӯай духтаро, аҷоибот фасон. чӣ хеле гуфтам, нархаш 300 сомонай бо арзон мешава. ина расветкаҳош, ина беҳад рангои хушрӯ дора. мана ина баъд ина савдогар пуштаги худаш беживи. мира бинен чӣ қадar хушрӯай. аҷоибот бори новинка. инчунин духтарако, аз ана ино омадагия я чанд та ранг дора. як бешилкаша гире. и чанд смай? 400 сомонай бо арзон меша. турецки анам хел киртаи дароз. мана вязани киртаи дарози туркӣ. иҷада чанд та рангош ҳаста. ина рангошам бинен духтаро. сафед, сиё, фисташкви. мана карамел бад. ана бо бори новинка ана двойко омадагиана. двойкорам нишон метия. повторни духтаро. ино 180 омади даб. ҳамроҳи брукошонай. рақамҳои савдогар аст дар рӯи экран. марҳамат духтарако, нависен шона чизе дар кораи брукошон катиян. ира бинен чӣ қадar рангако доран. рангои хушрӯ доран. ҳамаш рангои фасонакай. мана фисташки цветчам ҳастай кашол нахо. ина касе да фисташкови дар кор боша, фисташковишам ҳастай. духтарои не безрукавко распродажа шидагиян. 120 сомони кам мондагиай. распродажа кардагиян 120 сомон. марҳамат, метавонед ами хоҳарак да бинависен. рақамашон аст. доставкара шумо да мефаҳмона. ҳамаи размеро ҳастай. мана иша бинен духтаро, кардиганои кожаи омада бе остинако безрукавкаги. замшу кожа якҷояя. ина нархшон 350 сомон духтаро. балхай ранги замш метава. ина балхай духтаро, кати кожа, нархаш 350 сомон. размеро ҳастай. бадана хеле куртои новинка омадай. куртои стилои туркия. ино чанди? 350 сомон курто духтаро. ина бо арзон мешидай. метавонен ки ина дархост кунен. як маротибаи дигар такрор мекунам. бозори Корвон, тарафи Пажарка, якм дарвоза 118
магазин рақами савдогарам ҳастай. духтарако биёен ай пеш бо бинен борои хушрӯ омадагиай, борои фасон. духтарои киртои спорт стила бинед, бори новинка омадай спорт стил. марҳамат, нархаш 280 сомонай. чанд та ранг омадагиай, чанд ранги хушрӯ. ина и рангоша бинед. мана беҳад фасонак. марҳамат, материалшам аҷоиботай, шута мепӯшен духтаро. бо биёен ай пеш бинен. суроғашама гуфтум, бо нависен и хӯарак худаш доставка мекуна. мана и сиёҳшай. диден? баъд бо я намуди дигаш ҳастай. материалаш двухнитка барная. ира бинен, и лутучи муш духтагиай, кушод такай касе ки свободно мехоҳа. марҳамат. катушки намезана. нархи иш чандай? 450 сомон адидас духтаро. ина остинаш хе чи дора? перчатки, рукава. мана аҷоибот. баъд духтаро иҷарамо навор доштем аз иҷа. инами абаяҳо, инами ҳиҷобое ки мебинед иҷада, ҳамашон бори дубаян. ҳамаи ҳамино 700 сум 650 сум будан, ҳозир 550 сомонӣ шидагиян. ина духтарако чизе дар кораитона, анами суроғае ки гуфтумтона биёен. ҳамаш бори арзонай, ҳамаш барои шумо пешниҳод шудагиай бо нархи дастрас духтаро. ина двойка иҷада, тройка иҷа, ҳамаи чи ҳаст духтаро бо нархи арзон. кам ки мондагиай барои ҳавай биёен успед кунед духтаро. баъд инахе двойкои новинкаи зимистона омадая. ғав сакакан вилветай бинен духтаро. мана киртаву анамхе чи дора? кардиганча болуштада. мана нархаш чандай? нархаш 350 сомонай. ира бинен. аҷоибот. кирта трикотажай материалашу, анай бологиш боша вилветай. ғавсай. мана вилветои чи намешаванд. ина рангакоша бинен, чихе рангакои хушрӯ дора. аҷоибот рангош. мана савз, электрик, сафед, сиёҳ. хоҳишмандо. баъд халатои новинка омадай. 450 сума халато. ина 500 будан 450 сомонӣ шидагиян. ира бинед, кушоди хушрӯай. бори дубаяй. бори дубаяй. мана материалошуна бинед, чихе хушрӯ. мана хоҳишмандо. рақамҳои духтарак дар экран ҳаст. бо чизе ки намефаҳмед нависен шуна. и размеро ҳамаш ҳастай. размерои калон. анаи халато чанда? баямаму нархай? ё 550 барои идаф овардаги мо камтарак арзон ғалтидагона ё ҳамин нарх метия. идаф духтаро инаи халато арзон омаданд. марҳамат, касоне ки хоҳишманданд биёен духтаро арзон омад идаф. метавонед бо нархи арзон касе нахаридай биёен гирен. 450 сомонӣ метина ё 550? ё 550 яна 500. 550 сомонӣ 500 метиан. хулас духтаро 550 буд, 500 сомонӣ метиан. 50 сум арзон шудай духтарако. марҳамат, беҳад материалакаш хушрӯай. мана размеро ҳамаш ҳаста. беҳад анами двойко хушрӯ духтаро. не як бори дигар нишонтон битиём. мана беҳад мада маъқул шид. барои ҳаваш мода рекомендовать кардестам духтаро. ина и модели новинка. биёен ай пеш. боварӣ дорум шумода маъқул мешава. бозори Корвон, тарафи пажарка, якм дарвоза, якм ряди магазинои шишагӣ, магазин рақами 118. ана баъд киртои бо ғавс омадагиай. мана ино чандиян? киртои зимистонаи ғавс. 450 удаф аксия буде. ай светош дига неста, ҳоз фақат электрика май размерош аста. ай сиё фақат размерои майда мо. ози чанд? 450. 450 сомон духтаро ғавсан ино.
Mana. То шаваш замок дора. Xo'ishmando. Пешмах кана. Касида дар корай биёин дер накунин духтарако. Хушрӯй бадан кирто.